салом алейкум дӯстони азиз, созе назен саломатиё хубай духтарако кардиганои новинка омадагиай турецки тоза марҳамат 130 сомонай. ози моделешам қа бисёрай, ман шумода якта ба якта нишон метиҳам. бозори Корвон, тарафи Тило бозор, 12 дарвоза, 9 қатор. марҳамат бинен сиёҳош астай, инами ҳамаи расветко ҳаст. хулас духтаро ва модело беҳад бисёрай. нигоҳ кунен турецки тоза мана и моделора бинен чихе хушрӯ. ози чанд шад бода вешилка, ма якта ба якта нишон метам. касе доставка дар корай нависен, доставка мекунан. ира бинен чихе хушрӯа 130 сомон. марҳамат. коина рубашкои новинка омадай, дарози хушрӯан аз зону поёнан. нархшон 100 сомон. марҳамат, касе дар корай бо рақамаи савдогарда нависен, шумо сурат мепартоян. материалошон хушрӯай сабукак мана шуста мепушен, ҳичи намешава. бори тобистона алакай. кардиганора бинен чихе расветкои хушрӯ дора, моделои фасон. ина ози айпешам нишон метим. ина моделиша бинен иш дигара, иш дигар расветкош ягану ана моделошон дига тоза турецки, нархаш 130 сомон. мана баъд иша бинен бо арзон мешавад. тамошобино бо айпеш биёен, ҳамаи ин нархҳо арзонтар мешава. нигоҳ кунен чихе хушрӯа донарам нархи оптови додастиам барои ҳаваи духтаро. ҳатман биёен кардиганои фасона ҳози сезони ҳамижин пиракош дагиай омада бо нархи дастрас харидорӣ кунед. иша бинед бо остинаш дига хелай. аз инам чандта расветкае, чӣ расветкае ки мехоҳен пайдо мекунен. мана ана баъди ёра бинен чихе хушрӯ аз ин медонен сиёҳ, грязна, розви, сери ҳамаи рангош ҳастай. ина кисаҳошон нигин дора, баъд остинакҳошон ҳамхе нигин дора. 130 сомон. саб букакана мана ҳози бо нигоҳ кунед. ира бинен танада чихе партуфта хушрӯ меиста. мана касе ки скромни мехоҳа инаи моделам ҳаста. ино расветка доранд духтаро. марҳамат 130 сомоним. ина ҳамаи ҳамино гилои кардигани 130 сомоная. нигоҳ кунед расветкоҳошона. хулас ҳамаш фасон, ҳамаш духтаро арзон кардагиян. 130 сомон бо арзон мешава. мана бинед фасонишона. ана иёра чанд каден? ана иёра бинен 50 сомон. ина барои мактаб хушрӯчанд фасонакан, блестдорш ҳастай, беблестиш ҳастай. кадомиша гирен 50 сомон. расветка бисёрай. нигоҳ кунен ай болош кардиган мондаген чихе хушрӯ метова. мана духтаро омада интихоб кунен. ва костюмакҳои ҷинсовка ҳастай. ё чанд сомон? костюмои ҷинс духтаро ё подросткови размерам ҳастаю. ана ваям 80 сомон шидагиян. расветка бисёрай. мана нигоҳ кунен подростковиам ҳастай, хеле калонакам ҳаста. ҷинси тоза. марҳамат, хоҳишмандо ҳатман омада айпеш бинен. борошона беҳтарин вариантҳо овардагиян. мана духтаро ба наздикӣ бо новинка мебиёя. мана капшондоршам ҳастай. марҳамат, ҳам подросткови размер, ҳам размерҳои калон. инош капшон дорам. хулас 80 сомон духтарако. инчунин брукои ҷинс. брукои ҷинсам фасон. ҷинсоштона чанд кадаен? ана бруки ҷинсои хушрӯ бори гуанҷу. ино качествои беҳтарин доранд. 100 сомон. мана бойфренд ҳастай, узки ҷинсо ҳастай. мана бинед чанд намуд брукои ҷинс. ҳамаи ҳамино 100 сомон. качествои беҳтарин духтарако. мана кадомиша мегирен 100 сомон. баъд двойка ина двойко ҳастай. двойко чанд сомон? размерои калони хушрӯ доранд. 140 сомонай двойкошон. расветкоша бинен чақа расветкои фасонай. размерои батал доранд. касои размерои калон мекуфтан ҳатман анами нуқтаи савдода шумонам хеле двойкои сабука китобистонара меёбен бо 140 сомон. беҳтарин нарх. айпеш бинен и материалшам қа хушрӯвай духтаро. шута мепушен. бовар кунен беҳтаринай. ина 140 сомон ҳамагӣ. ҳатман биёен бо айпеш борошона бинен.